ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони канали Саудо ТВ. Имрӯз 17 марти соли 2024 1000 рубли 119 сомонӣ. имрӯза навор дорем заминои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ заминӣ аз шаҳри Душанбе, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Турсунзода, ноҳияи Данғара. хулас навор беҳад навори зур шид. Заминои арзон ба хотири шумо мондагием. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона чизе боша мо рекламаш мекунем. YouTube, TikTok, Instagram да фурӯхта метем бачаҳо. лайкҳоро бизанед, качесвара баланд карда монед, дар комментария нависед. аз куҷо шумо дар хона маъқулай, мо пешниҳод мекунем аз рӯи комментария видеоро. качесвара баланд кунед, навора бо диққат тамошо кунед, маълумотро гӯш кунед. кадом хонае ки маъқул мешавад, занг бизанед, барои бихарем бачаҳо. ҳамин канали мада подписатсия кунем бачаҳо, подписатсия. лайкҳоро бизанед, зангуларо васия кунед, навороро ждат кунед, наворои чотка мекунем ба хотири шумо. салому алайкум дӯстони азиз. агар ба шумо регистрация лозим бошад дар городи Подольск семоҳа регистрация мекунам акамон 7000 рубл. касе аз номи канали Саудо ТВ гап мезанад бо арзон ҳам мекунад. рақамашон +7 3 тана толку WhatsApp шуна бачаҳо муроҷиат кунед ёки +7 995 WhatsApp ёки телефони дастӣ. марамат занг бизанед, арзон мекунад аз номи канали Саудо ТВ. азиз акалар, силар агар регистрация керак bo'lsa, 3 oylik registratsiya 7000 rubl. Raqamlarim +7 999 толку WhatsApp, +7 995 WhatsApp или telefonlari. 3 oylik registratsiya 7000 rubl. Город Подольскда. марамат муроҷиат qilinglar. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе, Каратагинский тарафуда 6 сотиқ замин масоҳат, 8 комната, дар якум этаж 4 хона, дар дуюм этаж 4 хона сохтагиянд. хона 2 этажа. рақамҳои 882 телефони дастӣ ёки +7 3 тана 837 20. WhatsApp шунаи муроҷиат кунед, аз номи канали Саудо ТВ арзондон мекунанд. 2 этажа 4 хона, якум этаж 4 хона, дуюм этаж, шикатуру монтаж кардагӣ дарахтҳои бисёрам дорад. шахе ки худотон дидесен азиз. маслиҳат кунед, нархша мега 370 000 сомонӣ. бо савдо ҳам дорам. оиди ҳар як хона дӯстон рақамҳои худошона занг бизанед, бароям бахарем шумо. бо арзонам мешавад. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. бачакое ки замин хоҳиш кардем, замини фурӯшӣ 10 сотиқ замин масоҳат, об свет дора, ноҳияи Данғара, деҳаи Шоҳаншоҳ меган. рақамҳои телефоншонам мондем, ахириш 700 ёки ахириш 729. WhatsApp шуна дӯстон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. нархша мега 27000 сомонӣ. бо савдо ҳам дорад. 27000 10 сотиқ замин масоҳат. маълумат занг бизанед пурсенша. бардор азиз, канали нав кушодем автотиҷӣ. дар ин канал фақат хонаҳо, заминои срочна монда мешавад. силкаш дар комментария бачаҳо. дурома подписатсия кунед, адуши дастгирӣ кунед, ба хотири мо дастгирӣ адуши кунед бачаҳо. хоҳишаи ҳаматон. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Темурмалик, деҳаи Дӯстӣ 20 сотиқ замин, 3 дар хона дора. рақамҳои 985 дастӣ ёки 907 ахириш 09. WhatsApp шунаи ҳамин хона проекти замонавӣ зуркаги. хоная подвал дора, 2 веран дора. ремонтош 80%, об светам дора. медрои зиндагӣ мекунӣ, плюс як магазин дига ҳам дорад ҳамин хона. магазин масҷид дар наздикиш, дар пеша мактаб 300 метр, балниста 1,5 километр, раҳ разница дора. фурӯхта мешавад. срочна нархаш бо маслиҳат бачаҳо. муроҷиат кунед, маъқул боша бигиред. 20 сотиқ замин масоҳат, 3 хона, инами хонаи зур. нархша меган ки бо маслиҳат фурӯхта мешавад. марамат кунед, занг бизанед, муомила кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. ин хона дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши птица фабрикада. 7 этаж, дом ҳафошонае, 54 метри квадратияе. маҳсулотҳои барои ремонташ ҳамаш то ламинатшам, ламинати пол,
кафел, ванна, туалет, умывальник ҳамаш гирифтагӣ ҳаста. Дар хона кардагӣ як кухни, туалету ванна. Як ҷои шифонер мондагӣ коридорда. ҷои шифонер. хуб, спальничак. шкатулка падмаяк задагӣ, на маълуме падмаяк ровно чётка задагӣ, стяжкаи полиш рехтагӣ. мақсад ешама маша хадам кардагиам да. ана монтаж светиш кардагӣ полни ҳар як хона да. 4 та розетка, як тайга барои телевизор, як тайга барои чиз чино дора бо антенаш кардагӣ монтажашон. ин кухня хай о пишти дар розеткаош богна уҷадай иҷадай монтаж светиш кардагӣ ҳамаш. ба перегородкаош ним кирпич нестай, як кирпича. перегородкаи ҳамаш беғайри туалет ванна хонао як кирпич перегородка кардагӣ. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе тарафҳои жилмассив дӯстон инами хона ҳай мақсад хона фасон ремонт кардагӣ абойзадагӣ 3 дар хона, 1 та веранд, 6 сотиқ замин масоҳат. рақамҳои 006 06 90 18 ватсапшона муроҷиат кунед бачаҳо. бо муомила ҳам мешавад. об светам ҳастаем. дар қарибиш поликлиника ҳам ҳастаем. ремонти хона безеб нестаем. 6 сотиқ замин масоҳат дорад. шаҳри душанбе жилмассив тарафош 3 дар хона, 1 веранд ҳам дорад дӯстон. муроҷиат кунед, фақат бачаҳо беҳуда занг назанед. нашоти нарх навои ҳар як хона занг бизанед, маслиҳат кунед. нархи хонаро 260 000 сум мегӯянд, бо савдо ҳам дорад. ҳамин хонаи дидастен ҳамин фурӯхта мешавад. 260 000 да 6 сотиқ 3 хона 1 веранд дорад. муроҷиат кунед. аз номи канали Савдо ТВ бо арзонтон мекунам бачаҳо. бардор азиз, номерои ма барои реклама кардан замин, мошин, хона, квартира чизе боша мо рекламаш мекунем. рақамҳои ахираш 99 ватсап. хона, замин чизе боша мо реклама мекунем. дар ютуб, тикток, инстаграм фурӯхта метем. хӯшай ҳаматон. ҳамин наворда лайк биза, дар канал подписатсия ка навори баъдина мошино мешавад пага. ирӯз хонаҳо буд иншоаллоҳ. лайкҳоро бизанед, дар комментар бинависед кадом ҷо дар шумо дар хона дар кор пешниҳодш мекунем иншоаллоҳ. мегзарем ба шашум замини фурӯшӣ. заминҳоро тамошо кунед. замини фурӯшӣ 24 сотиқ замин масоҳат дорад. ноҳияи вахш тақаррор дорад. ҷамоати ваҳдат меган, деҳаи шурӯбоди 3. нархи ҳамин хона дӯстони азиз бо маслиҳат, нархи замин бо маслиҳат 24 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳои телефоно 992 200 84 85 95 да метавонед муроҷиат кунед. аз номи канали Савдо ТВ. ноҳияи вахш, деҳаи шурӯбод 3, ҷамоати ваҳдат меган. ҳамун тарафҳо хулоси гап. занг бизанед, маслиҳат кунед, бигиред. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Нурок, кӯчаи Набережная 1 меган. яккомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 38 метри квадратӣ бачаҳо. рақамҳои 935 телефони дастӣ. муроҷиат кунед. ҳамин хона нами проект бачаҳо мақсад фурӯхта мешавад. срочнаш ҷагай 165 000 сомонӣ. беҳуда занг назанед бачаҳо. нашоти хона, рақамҳои ахираш 642. муроҷиат кунед. лайкҳоро бизанед, дар канали ма подписатсия кунед. агар ҳамин наворо маъқул боша бачаҳо дар комментар нависед ки Савдо ТВ ба пеш. навороро иншоаллоҳ ҷад кунед. наворои ҷолиб мекунем. хонаҳо, замино, мошино, квартираро пешниҳод мекунем. ҳар рӯза як рӯз хона, як рӯз замин, квартира пешниҳод мекунем бачаҳо. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар тарафҳои Бустон, Чкалоус меган.
ҳамун тарафо кӯчаи Победа 9 як комната квартира 4 этаж 40 метри квадратӣ ремонти квартира фасон хушроакай ҳади десен кадом ҳолатда фурӯхта мешавад дар наздикиш мактаб бозор. агар меган номеро кор накунад дар WhatsApp ҳамин рақамҳои 927 500 174 WhatsApp дорад муроҷиат мега ҷавоб метиҳем. дар ҳолате ки номеромон кор накунад WhatsApp бинависем. нархи 185 000 мега бо савдои хубам дорад. ҳамин хонаи дӯстон метавонед муроҷиат кунед, маълумоти праша бигирен, фақат бачаҳо беҳуда занг назанед. ҳастан нафаре ки мақсад кор дан просто намехаранд меган занг мезананд, мақсад безормон мекунанд. 4 этаж 40 метри квадратӣ фурӯхта мешавад 185 000 сомонӣ. да рақамҳои 174 WhatsApp шуна муроҷиат кунед. телефони дастиам кор мекунад бачаҳо. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Клуб Офтобрӯя меган ҳамун тарафо. ин ҳамин проекти фасони хушрӯ. ремонти хона фасонакай 3 комната 9 сотих замин масоҳат дорад. фурӯхта мешавад. ҳавлии фурӯшӣ 9 сотих замин. 3 дар хона кухни, баня, ҳоҷатхона дорад. яъне ки баня даруна, боз кухни летни ҳам дорад. об свет ҳаст, обш 100% меган 24 соат. дарахтои мевадиҳанда ҳам дорад. бе чизи чора фурӯхта мешавад. чизе ки дар ҳамун дохили хона мебинен инҳоро мегиранд дӯстон. инҳоша мегиранд мефурӯшатон. нархша меган 285 000 сомон бо савдои хубам дорад. хуллас бачако, хулласи гап занг мезанен, маслиҳат мекунен, маъқул боша мегирен. агар шумо хеле хона, замин, мошино дорен, рекламаш мекунем, мо фурӯхта метиҳем. то ҳаракат карда дар YouTube, TikTok, Instagram фурӯшта мегузорем иншоалло. лайкҳоро занен, подписатсия кунен, бачакода роҳӣ кунен, аммо аккаунт доро ақо хӯрда ки хонахар ҳастан, роҳишон кунен, иншоалло мехарам уна. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, маҳаллаи Гулистон меган. ба хотири шумо набориш кардем бачаҳо. ҳастае нафаре ки хонаҳои қимат талаб мекунанд, ба ҳамин хотир набориш кардем, нагем ки қимати бадай. нархи 420 000 4 комната 4 сотих замин масоҳат дорад. агаротам дорад. ин ҳамин проекти замонавӣ бачаҳо. рақами 943 40 40 40 340 телефони дастӣ. ассалому алайкум мардуми хонахар. срочно хонаи фурӯшӣ дорем меган. масоҳати хонамон мақсад 4 сотих 160 метри мураббаъ дорад. бо калидор, отдельно кухни, ҳоҷатхона, отдельно масоҳати замин 4 сотих. срочно бародаро ягон мошин ҳам боша алиш мекунем меган. беҳуда занг назанед. хонаҳо фасон, ремонти зур кардагӣ 420 сомон меган. бо савдо мекунем. беҳуда занг назанед. лайкҳоро занед, дар комментария нависем ба пеш. навороро жак кунед. хай бачаҳо, то навори ба нехтоне эҳтиёт бошед.